мо имрӯз дар деҳаи Суд мақсади асосии мо сохтани пешкаи непалӣ аст. барои мо махсус асбобҳо барои сохтани непалӣ овардем ба мисли мана дарича, арматура, ин дуд барои дута, ара, волға, табак, обтарозу ва қолабҳои ришвезӣ. барои маҳсулотҳо асосан дил, каф, пашми буз, шафаки гов ва камтар қум барои қолабрезӣ. қум ҳатман дар кор барои мо. баъд барои таркиби ҳамин хок мо чӣ ҳамро мекунем? ягон пашми буз, каф ва дуи гов ё тапаки гов меандозем. асосан барои ҳамин раствор, агар гӯем раствор ба забони орисӣ махлут мегӯем ё маҳлул мегӯем. ба ҳамин маҳлули вай печка мо асосан оба камтар меандозем, барои ки ҳар чӣ қадар об резем амо таркиби вой суст мешавад. барои мо махсус тайёр мекунем ба ранги мисли пластилин. дар равиши кор машҳур нишон медиҳем. ана ҳозир мо ин дилро барои вай барои ришвезӣ тайёр карда истодем. пеш аз сохтани печкаи непалӣ мо аввал мавқеъ ҳамун бухора печкаро меёбем. мавқеъ яъне ҷои сохтани ҳамон печка. баъд ду дегро интихоб мекунем. деги калон инҷа истифода бурда намешавад. асосан деги ҳаррӯзае ки дар он алкоб мепазирад хӯрок. асосан печка барои ҳамин сохта мешавад. дегоҳои муқарраби хел дегоҳои калон ва печкаи дигар барои маракаҳои барои марака. мо ҳозир асосан печка барои алкоб пухтани ҳаррӯза. деги ҳаррӯза